Салом ба ҳамаи бонувони зебо, ба ҳамаи навшогирдо. Ман ин куртаҳои духтагии худро навор гирифтам. Ин куртаро шогирд худаш нигин мондааст. Курта бе вытичка аст. Куртаи дароз. Материали ин аз гирбишин, ранги резинка, гирбишин резинка. Духтанаш он қадар қин набуду. Ками сангоша кандан ришта кашак мекунад. Тамом. Курта бениҳоят хушрӯ. Бевитичка ҳам мешавад духта. Тагаш кашол наомад, барош кашол наомад. Инашам ҳам хеле аҷоя духта будем. Мана худашон нигина мондан. Ман гуфтам баъз аз нигина гирифта монданашон. Гуфтам биёред навор гирам. Ино витичка дорам, витичкаи бари сина. Ин ҳам бо шумои аҷоя духта будем нишон дода будам. Оддӣ витичка аз бари сина, парпар, аптачкашам парпаракдор аз берун, лабои остинам парпаракдор. Манам хел бинед ҳамаи ҳаминҳо дар наворҳои пештар аст. Чӣ қадр парпарак мекунем, чӣ қадр мечаспонем. Инаш оддӣ накладной аз берун омадагия. Инашро рангу бор накардан, нигина намондан. Оддӣ витичкаи бари сина.